пеш аз оне ки дар бораи номус гап мезанем, бояд бидонем ки номус чист. субҳ Москов аз хуб бархестем, шурӯъ ба вохӯриву кор шудем. бар ман нақл кардам ки чӣ воқеа рух дод тӯли ҳамин ҳафта дар Тоҷикистон. зан шавҳараш дар Русия 2 сол мешавад. 2 сол мешавад, на пул равон мекунад, на номи нишон. сентябр барои фарзандонаш барои мактаб пул намеёбад, шарм медорад зан аз касе пурсон бишавад. аз бонк пул мегирад, барои фарзандонаш либос мегирад ва муҳлаташ фаро мерасад. вақте ҳамсояҳо мепурсанд, мегӯяд шавҳарам равон кард. бубинед номуси занҳои моро. мегӯяд шавҳарам равон кард. ба хеши табор касе гард намезанад. бонк як бор меояд, 2 бор меояд, бечора пул надорад. барои сару либос пуле буд ки ростӣ гӯям хандовар аст. вақте ки банк 3 бор меояд, шарманда нашавам байни мардум, чӣ кор мекунад? ба дар ҳамин ҳолат шайтон васвос мекунад ки даст ба ҳар кор бизанад. мегирад даст ба худкушӣ мезанад, то байни мардум шарманда нашавад. акнун шумо ба ман бигӯед ки ин чӣ гуна шавҳар буд? ин гуна шавҳарҳо хеле зиёд ҳастанд. дар Русия, вақте Русия меоянд, дигар фарзандону зану як бор ёд доред мардҳо, вақти туй чӣ ваъда карда будед? вақти туй шумо қавл додед, ваъда кардед, як бор пешатон фикр бикунед, хостгорӣ рафтед, касе надодтон, аммо духтартон дод пеш аз ҳама. ҳар куҷо мерафтем, ё камбағал мегуфт, ё чизи дигар умуман намедод. ба шумо духтар дод, ба сад орзуву ҳавас. духтари мардумро гирифтед, ваъда додед, тану нафсамро мебахшам гӯён гирифтед ҳамаи чизашро. аммо пас аз оне ки зиндагӣ кардед, каме бар Федератсияи Русия омадед, сабабҳош гуногун аст. аз чӣ сабаб намеравед, ин ба худи шумо муайян аст. баъд ҳамин ҳолатҳо нахуд ки ҳамин арзанда бошад, як табассуми кӯдаки мо, як чеҳра, ҳар нафаре ки тамошо мекунад, як бор ёд доред дар ғарибӣ ҳастед, як бор чашмонро бипӯшед, фарзандотонро ёд доред, чӣ гуна падар мегуфт, ё ягон чизешон меовардед, хурсандии фарзанд, чизи дигар. як чизи оддӣ аст ки мо ин чизро дарк накардем. мехоҳам ин мавзӯъро боз кунам, чунки дар атрофи ин сухан гӯем сухан хеле зиёд аст. бештари мо дар Русия мегардем, корҳоямон барор намегирад, ину он, паси занҳоро мегирем, чӣ корҳо намекунем. як бор барои ҳамин фарзандотон обу либос фиристонед. ман кадомро дар назар дорам? як пойпӯшӣ аст, як пайпоқ аст, як курта ҳаст. баъд шумо як ҳафта хурсандии фарзандатонро бинед. дар ҳамон Тоҷикистон мепӯшад, мебарояд, як ҳафта ба бачаҳои ҳамсоя мегӯяд падарам фиристон, падарам фиристон, савлат мекунад. ин чизро хабар доред? вақте фарзанди шумо хурсанд бошад, пас кори шумо чаро барор намегирад? кори шумо дучанд барор мегирад. мебинед бо ҳар сурат коратон пеш меравад. вақте барои ҳамсаратон як ҷемпирак фиристонед, гӯед занак пӯшинро барои модар, барои падар, қимате нест. бибинед чанд қадар арзон аст. аз Россия фиристон бачам, аз Россия фиристон шавҳарам, чанд қадар хурсанд мешаванд. оё хурсандии онҳо шумо фикр мекунед ки дар шумо ягон эътибор надорад? эътибори бузург дорад. вақте фарзанди шумо хурсанд аст, ҳамсари шумо хурсанд аст, худоро чаро хуш наояд? чун мегӯ 100 масҷиду 100 мадраса обод кунӣ, хуштар набувад ки як диле шод кунӣ? бузургҳо инро беҳуда намегуфтанд. як бор кунед, натиҷаашро бинед. ман медонам нафси дунёӣ бисёр душвор аст, муҳити инсонро куллан дигар мекунад. бисёр дилам барои фарзандони шумо месӯзад.